салом алейкум, духтарони азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Ина аҳмадҷон, абдуллоҷон, салом апаҷон. Ва алейкум салом. Фарзона, салом апаҷон. Ва алейкум салом, хоҳарои азиз. Қадри дин навиштан, ассалом буча. Ва алейкум салом. Так, духтарои азиз, чӣ хел шумо, саломатиётон хуб? Аҳли оила ҳама хуб ҳастед? ҳаматона иди қурбони омада истодакати табрик мегӯям ба ҳаматон. хонаи обод хоҳонам, тинҷӣ бошад, дар рӯи дунё осоиштагӣ бошад. Так, аҳмадҷон навиштан, аз саҳар интизори эфири шумо. Ҳазор раҳмат. Духтаро группаотон кати падилитса кунед эфир кати дар омада дастгирӣ кунанд духтаро. Имрӯз оиди боз ҳам ширкати атомӣ гап мезанем. Так, салом буваҷони манам ҳастам. Оиша навиштан. Ва алейкум салом. Так, салом алейкум. Ман Оли Зарет телефоном мемурад. Имрӯз свет набуд. Офарин Тоҷикистон будагиё. Имрӯз свет нест. Россияда зиқ шудам. Тоҷикистон ба ҳамин хел масъалаи свет камтар душвор. Ассалому алейкум Рудобаҷон. Соз ҳастен, кӯдако ҳама хубанд? Ва алейкум салом. Худоро шукр. салом ба кулли мардуми мусалмон. Ва алейкум салом ба ҳаматон. онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед духтаракони азиз. айни ҳол 45 нафар тамошо доранд. духтаро падилитса кунед группаҳо кати. Шаҳром Қодиров салом. Муқим Мирзоев салом апай Рудоба. Ва алейкум салом. Счастье любит тишину. Салом алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Рудобаҷон ба пеш. омад обанҷи иди қурбон муборак апаҷон. Раҳмат ба ҳамаи шумоён низ муборак бошад. ба кулли мардуми мусалмон, ба кулли тоҷикону тоҷикзабонон, форсзабонон, ба ҳама муборак бошад. ҳикматулло навиштан, салом апа. Ва алейкум салом. духтарои азиз, масъалаи ҳамин мавзӯи ширкати атомӣ ва духтаро бисёр менависед. оиди кор, оиди шаҳрвандии Тоҷикистон ба чӣ хел, шаҳрвандони Россия ба чӣ хел. духтаро, онҳое ки дар Тоҷикистон номнавис шудагӣ ҳастанд, аз тарафи Тоҷикистон номнавис шудагианд, яъне шиносномаи тоҷикӣ кати номнавис шудагианд. баъзеҳотон шавҳаратон мисол ВНЖ-и русӣ доранд. шумо метавонед спокойно кор кунед, натарсида зарплата бароед. аз номи шавҳаратон метавонед зарплататона гиред духтаро. яъне шумо шаҳрванди Тоҷикистон бошед, шавҳаратон вид на жительствои Россия дошта бошанд, спокойно метавонед гиред зарплататона. иҷозат ҳаст ин хелба. ана ҳамина семейный контракт мегӯянд. дар ширкати атомӣ семейный контракти ширкати атомӣ танҳо бо зану шавҳар аст. Так, апаҷон ключ дид, манам атомива кор мекунам. ключ додан наметавонам духтаро. ман ихел ключ додану ихел гуфтагӣ будам ку ин масъаларо ман тамоман намефаҳмам. танҳо ҳамин эфир кардан метавонам, сохранит карданам недавно ба наздикӣ ёд гирифтам, намедонам. Так, салом апай Рудобаҷон аз Тоҷикистон. идатон муборак. Ва алейкум салом. раҳмат барои шумо ҳам муборак. смешные видео. ассалом апа, сар баланд бошед. только ба пеш. лайк монед духтарои азиз. вақте ки лайк мемонед, канали мои ютуб пешравӣ мешавад барои канали мо. вақте ки дар ютуб лайк бисёр мешавад, ин плюси калон барои пешравӣ кардани канал. шуморо дар Россия, бале, дар Россия ҳастем. салом алейкум апа, созен хубен, кӯдакотон созанд? Ва алейкум салом. худоро шукр, ҳама хуб. имрӯз келинамам омад, хонашон рафтагӣ буд. бачаҳомам ҳама нағз. имрӯз бо камтар агарот ба кор кардем. ами агароти майдачаю ҳар рӯз меҳнат карданд дар кор. алаф тоза кардем, ана тарафи боло ва агароти пушти хонава алафоша тоза кардем. фарзандо бозӣ доранд ҳозир.
Настенька Қатимам, чун ҳар вақта режиссёр, видеооператор. Так, апаҷони ман мехоҳам дар группаи шумо кор кунам, лекин дастгирӣ кунед апаҷон. Аҳмадҷон Абдуллоҷон нависед хоҳарҷон. Так, Шоҳидахон Раҳимова салом. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом духтарои азиз. Духтаро баъдан оиди закази ширкати Атоми вақте ки образовательный центр ба заказ мекунед духтаро, аз онҳое ки дар ширкати Атоми кор мекунанд, образовательный центр ин пункт выдачи доставка бепул мешавад духтарои азиз. Ба ҳамин хотир метавонед спокойно заказ кунед, доставкатон бепул то чӣ қадаре ки хоҳиш дошта бошед метавонед заказ кунед. Баъдан вақте ки дар ширкати Атоми кор мекунед духтарони азиз, баллҳои шахсиятон намесӯзад духтаро. Яъне чӣ гуна? Шумо бал мекунед, маҳсулот харидорӣ мекунед, метавонед бал кунед худатон, ҳамин хел балҳое харидорӣ кунед. Балҳои худатон ҷамъ мешавад 720,000 бал, ана 700,000 бал кардед, тамом. Ин балҳои як умра, 50 солам меистад вай бал, 100 солам. Шумо уже метавонед дигар бал ҷамъ накунед. ҳамин 6 моҳ ба як бор кабинетатона мисол 6 моҳ ба як бор ягон чӣ харидорӣ мекунед, ягон 1800 рубл ба 1300 рубл ба як дона помада допустим харидорӣ мекунед, тамом. Дигар ягон чиз дар кор не духтаро шумова. ана ҳамин кати шумо метавонед командатон ба кӯмак кунед. Чӣ гуна, яъне кӯмакам чӣ гуна мешавад? Агар хоҳиш дошта бошед ягон духтаракатон мисол бал кардан натавонад, шумо аз номи духтаракатон заказ мекунед, агар шароит дошта бошед. Ана ҳамин. Дигар ягон чизи зиёдатӣ бори ҳамин бисёр заказ кардан дар кор не, ҳар моҳа харид ва тамоман дар кор не. Марҳамат духтаро ба командаи ман. Шамдида, ман худам дар командаи Апай Рудова. Беҳтарин хоҳари азиз, шумо активни, беҳад духтари активни ҳастанд. Ин касам дар дигар ширкат муваффақ нашуда назди мо омаданд, таваҷҷӯҳ ба группаи мо карданд. Беҳтарин духтари активни ҳастанд Шамдида, молодец, умница. Ҳалима Муродова, ассалом, шумо зани беҳтарин ҳастед. Ва алайкум салом, раҳмат. онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, ҳамин Шамдида ва нависед духтарои азиз, беҳад духтари чаққун ҳастанд. Дар дигар ширкат ин кас дар званияи витсе-директор буданд, ба фикрам хато накунам. ана қати командашон омада ҳаминҷа қати ман ҳамкорӣ карда истоданд. Марҳамат духтарои азиз, онҳое ки коркарданӣ ҳастанд, марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед ба ширкати Атоми, ба командаи ман. Так, мо ҳама дар дигар команда кор кардем, аммо фақат расход кардем. Акнун намедонам хоҳарҷон, шумо дар дигар команда ҳастед, ман ин ба ҷавоб додан наметавонам. Атоми ба пеш манам дар Фаберлик пеш нарафтам, мехоҳам Атомида кор кунам. Мадина навиштам. Нависед Мадина, ба ваёи рақамҳои телефонии ман нависед, кор мекунем якҷоя. Накарда просто заказ карда мешавад. Албатта мешавад духтаро, шумо метавонед номнавис шавед, просто заказ кунед кор кардан. Мисол хоҳиш надошта бошед, ягон маҷбурӣ нест. Шумо просто заказ мекунед. Акнун барои чӣ номнавис мекунем? Барои он ки заказотон арзон шавад, скидка катӣ шавад гуфта шумоя мо номнавис мекунем. Баъдан метавонед группаваям ворид намекунем, шумоя метавонед спокойно барои худатон, барои хонатон чизи лозимитона баъдҳои беҳтарин дорад, заказ кунед. Многодетная мамочка, ман бам нависед апаҷон, ман дар командаи Апай Рудова. Нависетон духтаро, ҳамин духтарое ки ҳозир дар ҳамин эфир ҳастанд, ҳамаш духтарои командаи ман, бисёриҳош, аксарият аз командаи ман. Ман дар Атоми кор кунам, фақат харид кунам мешавад, не ки ман умуман аз хона намебурам. Мешавад, просто харид барои худатон, барои аҳли оилатон, барои хештабор мешавад харид кунед. Духтаро бепарешонӣ номнавис кунед. Апаҷон ёрдам метиҳанд. Бале духтаро нависед, кӯмак мекунам. Ҳар рӯз ҳамин 2 3 5 менависам, одамон ба кӯмак мекунам ман. Так,
эҳромиддин роибов навистанд. Духтаро, баъд ҳозир як чизи дигаи аз хотирам набурод. Апа реклама қабул мекунед Самиясу Хаджаева. Не хоҳарҷон, айни ҳол намекунам. Айни ҳол духтарои командам ба кӯмак мекунам. Ин ранги ҳамаи сетивои бизнес ҳамаш қариб монанд аст духтаро, лекин ягона плюси ҳамин атоми ҳамин ки балҳои шахситон намесӯзад. ҳар моҳа метавонед харид кунед, барои худатон лозим бошад, зарурият дошта бошед, харид мекунед, лекин балҳотон намесӯзад духтаро. ҳар 20 рӯз пас, ҳар як моҳ пас хариду бал сӯхтану аз вания ғалтидан инҷава нест. иди қурбон ҳаматон ба муборак. Духтарои хушрӯ Фотима навиштанд. Раҳмат Фотима, барои шумо ҳам муборак шавад. дар Қазоқистон ҳам доставка доред? Албатта дорем. Амина Кенҷаева навиштанд. Дар Қазоқистон ҳам доставка дорем. Дар Қазоқистон образовательный центрои атомӣ ҳаст. Атомӣ уже Қазоқистон бам кушода шудаги. Аввал Қазоқистон ба, баъд Узбекистон ба, акнун Тоҷикистон ба кушода мешавад. Яъне Осиёи Миёнава ҳамин дута давлат ба аллакай кушода шудагӣ. Так, нависед, номнавис мекунем, дар бораи кор маълумот метиҳам. Настя, ты хочешь кран переставить, да? Шла? Ага, давай. И Настенька об вайкара. Об монсодас гуловаю помидорба. Манижа Азизхонова, ассалому алейкум. Шукрбонӣ мекунед, дравем. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Каталог надорад атоми? Каталог дорад, каталоги электронӣ дорад, равонтон мекунам. Так, барои атомира аз куҷо Так, ассалому алейкум. Барои атомира аз куҷо метавонем баъд дастрас карда? Через почта. Курьерский доставка ҳаст, доставкаи почта ҳаст, ҳамаш ҳаст духтаро. Доставкаи бепул ҳаст. Агар мисол шаҳрҳои калон ба зиндагӣ кунед, образовательный центрои калон ҳаст. Доставка бепул мешавад. Ман мехоҳам кор кунам, лекин загран дорам. Загран кати намешавад духтаро. Ягона регистратсия загран кати намешавад. Тамом вай кати мешавад. Паспорти тоҷикӣ кати мешавад. Тоҷикӣ ҳам пластикӣ кати мешавад. Вид на жительство кати регистратсия мешавад. Баъд паспорти русикати. Так, салому алейкум. Шумо манда мақулен, молодец. Шумо модари фаъолен. Так, раҳмат. Ҳангома навиштанд. Так, Паринос. Ман регистратсия шудам, ягон одам наёфтам. Ҳикматулло Ахмедов. Акнун ман намедонам шумо дар куҷо регистратсия шудед. Хайр, якумаш ки духтаро, вақте ки регистратсия шудед, шумо амин чӣ мегӯяд, дилмонда нашавед 2 рӯз 3 рӯз пас ки ана одам наёфтам, ана нашуд гуфта. ин хел корова, мисол 2 моҳ 3 моҳ бояд аввал кор кунед, баъд ягон результат мешавад. Ин якбора 3-4 рӯз пас результат наметиҳад. Ба ҷои пункт выдачи образовательный центр дорад атоми духтаро. Бале ҳамин атоми навиштагӣ. Пункт выдачи ин ҳамин образовательный центра пункт выдачи мегӯянд дар ҳамин атоми. Так, ман 4 моҳ одам гуфтам апаҷон. Хай биёед командаи мо ва якҷоя кор мекунем. 4 моҳ не 4 рӯз одам мековем, меёвем одам. Так, апаҷон, атоми ойликош как фаберлик бошад? Атоми ойликош духтаро беҳад ойликош нағз. Агар дар ҳақиқат кор кунед, мисол дигар ширкатова определённый масалан 6 маротиба мисол каталога маҳкам кунед, баъд шуморо премия метиҳад. Аз ширкати атомива як моҳ ба 2 маротиба премия метиҳад духтаро. 25 000 рубли, 25 000 премия метиҳад. Дар як моҳ 2 маротиба. Агар ҳамин монанди чихел дар дигар ширкатҳо званияи директория мегиред ку, инҷаваям ҳамин званияи определённое гиред. Агар шумо дар як моҳ 2 маротиба премия мегиред. Агар вақте ки званияҳои шаронский розою болой гирифтед, ҳар моҳа доходатон 500 000 600 000 мешавад духтаро. Айни ҳол манам доход ба баромадагӣ духтарои азиз. Ба наздикии ман кабинетама нишон метиҳам шумова. Ягон ҷои мисол ман ягон ҷои рустӣ баҷогӣ надорам. Ҳаматон ба нишон метиҳам. Так, духтарои азиз, баъд так ҳозир
мехонам савол. Дар як моҳ 6 бор маош мегиред. Бале, дар як моҳ 6 маротиба маош мегиред духтаро. ҳар 2 ҳафта пас маош мегиред. Так, апам фаберлик ба 8 моҳ кор кард, ягон чи пеш нарафт, фақат харид кард, тамом. ҳамин ҳаракату расходе ки дигар ширкатҳо мекунед духтаро, инҷава агар нимаша кардед, донед ки шумо аллакай пешрафта мешавед. ба чӣ кор машғулен? Ҳичи, ҳамин ҳамаи корҳои ҳамин рӯз кардем. Пагоҳ худо хоҳад рафта Лёня Катиме дастмотр мегузарем. Лёня лагер ба пагоҳ мебарам. Пагоҳни рӯзи душанбе пагоҳ дастмотр мегузарем. Полный фарзандои бояд снилсошона нав кунам. Снилсошон срокаш омадагӣ, ҳамаша снилсоша нав мекунам. Ана михел 8 моҳ. Вақте ки мо прописка инҷи кӯчидагӣ будем духтаро, пропискамоя нав кардем, мо снилси фарзандои навкардагӣ нестем. Страховой полисашона духтаро, снилс мегӯем. Уже ҳама гапом вай шуд. Страховой полисашона бояд иваз кунем буд, иваз накардем. Ана ҳамин рӯз рафта 4 сол 5 сол гузашт, нав фаҳмидан аз поликлиника занг задан ки бояд нав кунам полисои фарзандои, ҳамаша пага полисоша нав мекунам. Так, духтаро баъд оиди Парвина. Салом апаҷон, чӣ ҳол дорем Парвина хон, чӣ хел? Шумои хурсанд мекунам духтаро, хабари хуш. Парвина қатъи оилаш муттаҳид шуд, худоро шукр, оила пароканда нашуд. Қатъи шавҳараш зиндагӣ дорад, ҳамаш нағз. Шавҳараш 4 фарзанду зани қонунӣ никоҳиша интихоб кард духтарои азиз. Барои Парвина хурсанд шавед. Гуфти рӯсо ки держите за неё кулачки. Худоро шукр. Ман беҳад хурсандам ки Парвинаи зиндагиш вайрон нашуд. Хайрият шавҳараш интихоби дуруст кард. Шавҳараш интихоби дуруст кард. Барои Парвина хурсанд шавед духтарои азиз. Манам беҳад хурсанд ҳастам. 4 кӯдаки нозанин дорад. Духтарчиша дидед ку чӣ хел зебояк. Дар ҳамин ҷо ҳамин мавзӯя маҳкам мекунем духтаро. Барои Парвина хурсанд шавед. ура, беҳтарин навиштан Мадина, беҳтарини беҳтарин. Дар ҳақиқат як оилаи хуб буд. 12 сол ҳамроҳи Парвина як оилаи мустаҳкам доштан, зиндагии хуб доштан. Худоро шукр, акнун дальше боз аз инам мустаҳкамтар мешаванд. ана михел духтаро, раҳмат аз номи Парвина, ҳазор раҳмат ба ҳаматон. Парвинаям мехонанд, постоянно эфирои мана дар омада гӯш мекунанд, мехонанд. Ана ҳамин рӯз саҳарӣ уже ҳамаш нағз шуд. Худоро шукр. Парвинаҷон хушбахт шавам. Илоҳим омин омин. Духтаро, дар ҳамин ҷо мавзӯъ маҳкам мекунем. Шумо худатон медонед ки вақте ки оилаи худаша одам интихоб кард, оқибаташ чӣ мешавад медонед. Ман намехоҳам ягон каса унижат кунам, аскарблят кунам, ягон каса шахсияташ барасам. Тамом шавҳари Парвинаю 4 духтари нозанинаша интихоб кард духтаро. Ин мавзӯъ маҳкам шуд. Тамом, акнун ино боз ҳам оилаи мустаҳкамтар мешаванд. ҳама вақт якҷо, ҳама вақт акнун куҷое кор равад, ҳамроҳаш фарзандоша мегирад, дальше зиндагӣ мекунад. ана михел духтаро, ба ҳаматон ташаккур барои дастгириятон, барои дилбардориятон, барои Парвина дилсӯзӣ кардед. Ба ҳаматон ташаккур. хонаи ягон гунҷишк вайрон нашавад. Ман ганда хурсанд, ман ҳам инчунин хоҳари азиз. Парвинаҷон хушбахт шавад. Так, аллоҳ зиндагии ширин насибашон гардад. Дар ҳамин ҷо ҳамин мавзӯи маҳкам мекунем духтаро. акнун мавзӯи дигар ба мегузарем. Так, хурсанд шудам хушапир шаванд, молодцы. Так, салом апаҷон, ман беҳад хурсанд шудам. ҳама хурсанд шуд духтаро, ҳама занҳо хурсанданд. беҳтарин Парвина, мо хурсанд шудем, ҳақ ба ҳақдор расид. Бале, бале, бале. Медонед, на чужом горе счастье не построишь, мегӯянд ку дар бадбахтии як зан, як шахси дигар бинои хушбахтии худада ҳеҷ вақт намесозӣ. Ҳамина фаромӯш накунед духтарои азиз.
ҳама вақт ҳамин ин чизо аз қадимулайём омадагӣ, аз гузаштаҳои мо мондагӣ, ин цитатаҳо, ин гуфторо аз гузаштаҳои мо мондагӣ. ин ҳамин практикаи зиндагӣ ҳамин чиза уже гуфтагӣ, нишон додагӣ, дар практикаи ҳаёт уже ин чизо нишон додагӣ. ба ҳамин хотир духтаро ҳамаш нағз, ҳамаш 100%. Шаҳриёр Фазиев: салом апаҷон. Ва алейкум салом. 243 нафар ҳаст айни ҳол дар эфир. Онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед духтарони азиз. саломат бошед ҳаматон. Так, апаҷон, ман ҳам 3 кӯдак шавҳарам усбет накардам. Так, ассалому алейкум Сузер хубен. Ва алейкум салом. Ана Михаил, духтарои азиз. Так что эфир с хорошими новостями, бо навигариҳои нас, бо навигариҳои хуб. Илоҳим як умр якҷо бошанд. Илоҳим омин. Так, акнун духтаро оиди кор савол тед. Ман саволотон ба ҷавоб диҳам, духтарои азиз. Так, оилаи мустақил шавад. Илоҳим, ино оилаи мустақил буданд. 12 сол оилаи як мустаҳкам, оилаи як хуб доштанд. хайр, дар зиндагӣ пастиву баландӣ мешавад, дар зиндагӣ шикастанҳо мешавад, рехтанҳо мешавад, лекин бояд одам вақташ ба худаша дошта гирад. хайр, худо ва шукр, ана ин оила хатогиша фаҳмид, ҳамаш нақс шуд. апа аризаи шумо чӣ шуд? Аризаи ман ҷош ба истодааст, аризаи ман кати кор карда истодаанд, ҳамаш нақс. Так, чӣ хел гулотон хушрӯ, машалла. Духтаро ҳамин оиди гул пурсидагӣ будеда ки ҳамин пиона тухмиша мегиранд ё ки кӯчоташа мегиранд. Гули пиона духтаро рости гап намедонам, ба фикрам, лекин ҳамин тухмаш мефурӯхтагист, ҳамин вал биризба будагист. боз аз Тоҷикистон ҳам савол доданд ки Тоҷикистон ба бошад ё набошад. Тоҷикистон ба беҳад ҳамин гулу ҳамин хел чизо беҳад бисёр ин масъала ва Тоҷикистон беҳад пешрафта духтаро. Тоҷикистон ба ҳаст ба фикрам. Так, худованд ба шумо низ хушбахтиҳои рӯзгорро орзумандам. Раҳмат духтарои азиз. Так, манижа Деҳқонова: чӣ маъно кати гуфтестай? Намедонам чӣ маъно бошад. духтаро акнун як мавзӯи дигар оиди ҳамин кор як чиз дига фаҳмонам ман шумова. Чӣ гуна дар ҳамин атоми звания мегиред духтаро. Масалан, як одам регистратсия шуда, шумо тарафи ростатон ба ва тарафи чапатон ба дута одама регистратсия мекунед. ҳамин одамо вақте ки аз пасашон 2 одами дигар, 3 одами, 4 одами дигар биёянд, ана ҳамин кати шумо команда сохта кор мекунед. ва духтарои азиз, дута линия мекушоед, тамом. уже поёнатон ба уже поён ба чӣ қадар одам зиёд шавад, уже бесконечность мешавад, беохир мешавад одам. фаҳмидед? дута линия мекушоед, тамом. 10 та 15 та 20 та линия кушодан, 78 та линия кушодан дар кор нест. вақте ки шумо дута линия кушодед, баъд чӣ кор мекунед? дальше шумо линияи худатона кушодед, мебинед кадом одаматона кораш слабый, кадом линияи ҳамин поёнангии одаматон кадомиш слабый, ҳамон ба кӯмак мекунед. ана ҳамин хел тарзи кор дар ширкати атомӣ, духтарои азиз. ман дар муддати як ҳафта якум степама маҳкам кардам. ин яъне якта звания маҳкам кардан. ана айни ҳол духтаро ман 4 званияма маҳкам кардагӣ, дар рӯзҳои наздик 5-маша маҳкам мекунам. насиб иншоалло коро ҳамаш нағз мешавад. так, ман чанд қабоз фаҳмидан мехостам, нафаҳмидам Сабрина ҷияни шумо будааст. барои чӣ Сабрина кати шумо калон шуд? хоҳарҷон, кадом Сабрина гуфта истодаед? Сабрина ҷияни ман 7 сола қати падару модараш зиндагӣ дорад. Так, салом алейкум апа, регистратсия шуда кор кунем,
пособие отменить намешад. Анакнун оиди пособие духтаро. Ҳозир ина ман телефони дигарима гирифтам, ҳисобу китоби пособиятона мекунам духтаро. Акнун пособие ҳамин нашуд пособие ман беҳад опыт нешудагӣ. Бовар кунед, нашуд пособие ман беҳад опыт нешудагӣ. Барои чӣ? Барои он ки ман ҳамин 7 фарзандам ба пособие мегирам. вақте ки шумо ба ширкати атомӣ регистратсия мешавед духтаро, барои чӣ мо инненатона мегирем? Барои он ки дар ширкати атомӣ шартҳояш ҳамин ки инненен кати одам регистратсия шавад, консултанта мо инненен кати регистратсия кунем. Ва шумо вақте ки регистратсия мешавед, яку якбора шумо ИП намекушоед духтаро, ягон пособиятон ба зарар надорад. он вақте ки шумо маошатон аз 100-200 ҳазор зиёд мешаваду ҳамона документ карда шумо картатон ба мегузаронед, ана он вақт шумо ва пособиятон ба таъсир мекунад. Лиза, позови Настю, пожалуйста. Моется? Ну, оставь там, брось туда шланг, пусть там сама идет вода, да, наполняется пускай. Ничего, пусть наполняется. И в клубнику потом, да, пускай наполняется. Так, это какой язык? Это таджикский язык. Добро пожаловать в наш эфир. Бад, духтарои азиз, ана он вақт агар пособиятон ба таъсир кунад, вақте ки шумо аллакай 300-400 ҳазор мегиред, ана он вақт пособиятон ба таъсир мекунад. баъд як саволи дигар буд ки як кас навиштан ки ман ба ҳамин комментариява навиштан ки шавҳари ман военный ҳастанду мова пособие одобрит накард. Духтаро, барои военныҳо определённый алоҳида як вай ҳаст. Барои военныҳо пособие дигар хел медиҳанд. Барои ҳамина путак накунед, хато накунед. Отдельно барои военныҳо пособие метиҳанд. ин пособие единый нею, дигар хел пособие метиҳанд барои военныҳо. як хоҳар навиштан дар бораи ҳамин маълумотет гуфтанд, вақте ки через госуслуги шумо пособияҳои документҳои оформит мекунед, ҳамунҷа бинед специальный строка ҳаст. Выплаты или там выплаты для военнослужащих гуфтагӣ строка ҳаст. ана ҳамунҷа ва мебинед тамоман дигар хел ин пособие единый кати намешавад. Так, самому пойдем ба пеш, ба хуби нест. Ба хуби нест. Бале. Апаҷон, номерои худатон монед барои кор. Аҳмадҷон, Абдуллоҷон навиштанд. Номерои ман 8905 840 97 96. номерои худам ҳама вақт дар охирон амин вай комментариёва закреплено мекунам ман. Так, субҳоналлоҳ, субҳон, ин чӣ навишта истода, ман нафаҳмидам. духтарон нависанд якҷоя кор мекунем. Муҳаммад 2022. ана михел духтаро, баъдан нашод пособия чанд сум пособия, мисол вақти адобрит кардан ба ҳозиро монанди пештара самозанятосту ино кати адобрит намекунанд. то 3 моҳ шумо налог насупоред, адобрит намекунанд. баъд мисол шумо шаҳри Оренбург ба зиндагӣ кунед, Оренбург ба прожиточный минимум 15 000, масалан 15 000 дар оилаи шумо, ҳозир ман калкулятор кати ҳисоб кунам, 15 000 пособия мегӯям, прожиточный минимуми Оренбург масалан 15 000, Москва бошад 22 000 барои кӯдако. дар оилаи шумо масалан 5 нафар зиндагӣ мекунед, дар оила 5 нафар, 3 кӯдак, зану шавҳар, 5 зарб мезанем 15 000 ба духтаро, 75 000 мешавад. агар доходи моҳонаи шумо аз 75 000 1 рублям зиёд бошад, шумо аллакай пособия намегиред. ҳамин чиза фаҳмед. Масалан, якутиява прожиточный минимум 25 000. 25 000 дар оила хайр 4 нафар зиндагӣ мекунанд, зану шавҳар, 2 кӯдак. 4 ба зарб мезанем 100 000. агар як моҳа доходатон ҳам зану ҳам шавҳар ҳам ду каса шумо аз 100 000 зиёд маош гиред, шумо пособия адобрит намекунанд. ва як чизи дигар, баъдан вақти пособия ҳисоб кардан ба духтаро, худи ҳамин пособия единая как доход ҳисоб намешавад. чиста доход гуфта пуле ки шумо картатон ба мегузарад, пуле ки аз зарплата, пуле ки аз хариду фурӯши хона, аз хариду фурӯши мошина мегузарад, ана ҳамун доход ҳисоб мешавад. Лиза, всё, оставь, выключи теперь.
Потом будем поливать дальше. Я сама полью. Она, Михаил, духтарои азиз. Так, лаган бардорон ором шавед. Так, Аҳмадҷон, Париноз, Аҳмадҷонроз субҳон нома бинед, номи як Аллоҳ назаркардагию тарбия тамоман нест. Аҳмадҷон, Абдуллоҷон рост гуфта, садқаи ҳамин ном шавӣ. Духтаро, ман ҳозир ҳамин як чиз гуфтаниам, ки якчанд маротиба гуфтагӣ будам ҳамин эфирова. Ты мне скажи, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Бо мо шини моҳ шавӣ, бо дек шини сиёҳ шавӣ. Ана ҳамина худатон маъноша ёфта гиред, духтарои азиз. Рӯзҳова ҳамин мақола ҳаст, ки дӯсти ту ки дӯст дада гӯй, ман ба номаша гӯй, баъд ман мегӯям ту худат чӣ хел одам ҳастӣ. Ана ҳамин, духтаро. Московская область, пособие 17500 ҳаст. Ман як кӯдакам 3 сола шуд, маҳкам кардан наметавонам гирифта, зарплатаи ман официально корам 37-20 000. Причина чӣ бошад, апаҷон? Причина превышает доход. Доходатон баланд, значит. Так. Ина бинед, 17500 бошад, 57000 гиред, бале шумо намегиред, доходатон зиёд. Як фарзанд доред, 3 кас зану шавҳар, ҳозир ман ҳисоб мекунам. Так. Баъд духтаро, вақте ки зарплатае ки чисти дастатон ба мегиред, ку аз рӯи ҳамун зарплата ҳисоб намекунанд, без подоходный налог ҳисоб мекунанд зарплата. Ана мо ҳозир подоход масалан 30 000 зарплата гирем, ҳамсоям буромад, духтаро, 30 000 зарплата гирем, подоходный налог 5000-6000 метиҳед, ку ҳамин доходатона без подоходный налог ҳисоб мекунанд. Ина 17500 бошад, зарби 3, 52500. Доходи шумо як моҳатон 57000, духтаро. Ба ҳамин хотир ана ҳамин хел мешавад. Ба ҳамин хотир отказ омадаги шумова. Значит 3000 зиёд доходатон. Парвина молодец, молодец ки молодец. Парвина шушкати як бале, бале якта шуд, худова шукр. Так. Ана Михаил, духтарои азиз, кани бо савол оиди пособия. Ман доходи шавҳарам бисёр намегирам, худам наметиҳам. Ман шар нафаҳмидам чӣ навиштед. Ҳисоби кори накардам. баъд ҳамин пособияам, духтаро, мисол баъзеҳо мегӯянд, ки ман шарм мекунам барои пособия. Барои чӣ шарм мекунед? Мо налог месупорем. Аз рӯи налоги супоридагӣ мо пособия мо оформид мекунанд, яъне одобрид мекунанд. Так, салом алейкум, Дилноза навиштанд. Ва алейкум салом. Так. Калонаш армия ба будагия ҳисоб намекунанд, духтаро. Армия ба будагия вақте ки шумо через госуслуги документ пур мекунед, ҳаминҷа якта галочка мемонед. Если военнослужащий, срочная служба гуфтагӣ галочка ҳаст, ана ҳамунҷая шумо вай мекунед. ҳозир ман шумо аз телефонам нишон метиҳам, духтаро. Аз телефонам нишон метиҳам ҳозир тарзи ҳозир нишон тиҳам ҳамин госуслуги. Так. Духтарои азиз, ҳозир ман мефаҳмонам куҷова. Бачам очни мехонад. Очни хонад, аз ҷои хонданаш справка мебиёрад. Так, регистратсия, услуги медароем. Масалан, так, пенсия, пособия, ана минҷа медароем. Так, представление, доставка. Так, сейчас о переводе. Так. Ҳозир.
Ана, допустим, единое пособие, подать заявление медароем. Пособие ҳамаша пур мекунем, масалан. Что хотите, пособие на детей, допустим. Ана Михаил, она минжа вақти пур кардан ба ина отметьте одно или несколько утверждений. Были военнослужащим. Она минжа агар бошад, галочкой мемонет. Набошад не. Ухаживали за ребенком инвалидом. Мисол, кӯдаки инвалид ба ухаживать кардаги бошед. Отбывали наказание в местах лишения свободы. Мисол, тюрьма шиштаги ё падар ё модар хай худо нахоҳаду акнун ҳам фаҳмонданиам дар бораи амин. К вам применялась мера пресечения в виде заключения под стражу. И нам хамин вай. Семейное положение состою в браке, в разводе, вдова или вдовец. Мисол, Ана Михаил, масалаи хамин военнослужащего, ана минҷа ҳаст специальный строка духтаро, ҳамина пур мекунед. Ана амин. Так, ман многодетная семья на ЗАГС кардаги дуюмо. Ман самозанятость метавонед самозанятость катям супоред ба шарте ки аз 3 моҳ зиёд доходатон бошад налог ба. Бале, Парвина ҳамроҳи шавҳараш. Худоро шукр. Так. Хурсанд шудем, оила якҷо шуд, оила муттаҳид шуд. Беҳтарин. Так. Ана духтаро ҳами кам бошадам дар бораи ҳами пособия маълумот додам. Дар ҳами госуслуги ҳозир беҳад осон шудагӣ. Ҳамаи чи ҳаст госуслуги ва ҳамаи чизо таври кардан мешавад. 261 нафар духтаро эфир ба. Маш, ты всё пришла? Что отнести? А шампур здесь в ящике. А там, ну туда положи. Так, Машенька ин духтари модарам аст. Саҳар мерад хонаи модарам бегоҳӣ мебиёд. Так. Салом алейкум, ман пособие подавать кардам, одобрит кардан. Беҳтарин. Доимо сиҳат саломат бошед. Шумо сабаб шудед ва ҳо якҷо шудан. Так, апай рудоба продлить чӣ хел мекунем? Аз 2 сол то 3 сола. Духтаро масъалаи продлить ба ҳамин госуслуги медароед ку продление гуфтаги уже строка биромадаги. Продлевать мекунед спокойно. Ана Михаил. Так, аз шаҳри Тюмень салом. Саломи бисёр, ман Гулчеҳра. Ва алейкум салом, апаи Гулчеҳра. Духтарои азиз, ана ҳамин буд мавзӯи имрӯзаи мо. Оиди кори атомӣ, оиди ҳамин дар атомӣ кор кунед, ба пособиятон зарар мебиёрад ё не. Якбори дигар такрор мекунам, барои коратон зарар намерасонад то он даме ки шумо маоши 300 000 ё 200 000 набуроед, шумова зарар намерасонад. Ана Михаил духтаро. Як бор нишон тед продлита. Духтаро, ҳозир ман продлит кардан наметавонам, нишон додан наметавонам. Дар рӯзҳои наздик ман як фарзандам ба продлевать мекунам. Ҳатман нишон метиҳам шумова. Ҳатман нишон метиҳам чӣ гуна продлит мекунед. Так. Апаи Рухшона эфир кунед. Ҳама ҳамин эфирҳои Рухшонаи ман дӯст медорам духтаро. Ҳамин хел бовар кунед вақте ки Рухшона эфир мекунам ман медарам. Ягон вай нест. Медонед, ягон интрига, ягон чиз нест эфирҳошон. Ба ҳамин хел хурсандӣ, хушчақчақ худашонам зана ки нағз мебинам манам эфирҳои Рухшоная. Постоянно тамошо мекунам, медарам. Так, чанд сумда ман бояд бор гирам компанияи шумо да тоҷик бача навиштанд. Шумо метавонед 2000 рубл ба кабинетатона фаъол кунед. 2000 рубл ба спирулина ё ягон чиз мегиред, кабинетатона фаъол мекунед. духтаро, эфири имрӯзамона ба охир расонем. 200 000 броим пособия дар корам намешад. Бале шамдида. Уже пособия дар корам не, уже 200 000 ойлик броим. Манам ҳамин фикр ба. Рухшона ки Рухшона каналашон вай Амазонка буд пештар. Ҳозир влог, супер влог бошад. Хато накунам агар духтаро, супер влог каналашон. Рухшона хоҳари Хосият Ёрова ҳастанд. Так.
Якташ ипотека, якташ бе ипотека. Ман ҳомила метавонам пасо бигирам? Не, ду хона дошта бошед. Ина бинед, акнун оиди хонаям духтаро. Масалан, шумо ду хона дореда, хонатон хайрухуш кардани будам, лекин ҳозир бо як савол шуд. Ина бинед духтаро, ба ҳар як сари одам бояд 24 квадрат дошта бошад. Хона доред, хонатон масалан 48 квадрат. 48 квадрат. Як хонатон 48 квадрат, як хонаи дигаратон 48 квадрати дига. Дута хона доред, ҳар душам 48 квадрати. 48 та дува зарб мезанем, 96 мешавада. Шумо дар оилатон 6 нафар ҳастед. Мисол 4 фарзанд, зану шавҳар. 6 зарб мезанем 24 квадрат ба 144. 144 бошад барои шумо адобрит мекунад пособия. Значит, шумо квадратуратон кам, ин хел калон не. Вақте ки квадратуратон калон мешавад, хонаи мисол заминӣ калон доред, аз 100 квадрат зиёд, бо квартиратон аз 60 квадрат, ана он вақт шумо адобрит намекунад. Худатон ҳисоб кунед, ина бинед. Аз рӯи документотон мебинед хонатон чанд квадрат, ана ҳамина зарб мезанед. Тамом? Так. Ана Михаил, духтаро. Путин красавчик. Да, красавчик. духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфири имрӯзамон ба охир мерасад. То наворҳои оянда, то эфирҳои оянда пагоҳ бо эфир мекунем. Саволотонро ҷамъ кунед, суҳбат мекунем. худо нигаҳбонатон бод.